Компания «Формула-55» дает старт новогодней мега-акции. 155 555 сомни. Не упусти свой шанс выиграть суперприз. Переходи на сайт formula55.tj. «Формула-55». Делайте ваши ставки, господа. дарвозабони дастаи мунтахаби Эрон ва клуби футболи боавиштаи Португалия Алиризо Бейронванд ба китоби рекордҳои Гиннес шомил шуд. Алиризо дар вақти бозии дастаи мунтахаби Эрон бо Сурия тӯбро бо даст ба масофаи 61 метру 26 сантиметр партоб кард, ки ин натиҷаи беҳтарин дар футбол мебошад. Чунин партобҳо дар иҷрои Алиризо дар ҳар бозӣ ба чашм мерасанд. дар варзишгоҳи озодии шаҳри Теҳрон ҳам Алиризо дар вухӯрии тими миллии Эрон бо Кореяи Ҷанубӣ тӯбро ба дурии ҳангуфт партоб карда буд. Алиризо Бейронванд 29 сола буда дар дастаҳои нафти Теҳрон, Персиполис, Роял Антверпен ҳунарнамоӣ карда, ҳоло дар клуби футболи боавиштаи Португалия бозӣ мекунад. Дар ҳадди дастаи мунтахаби Эрон 49 бозӣ анҷом додааст ва дар ҷоми ҷаҳони соли 2018 дар Русия зарбаи пеналтиро аз Криштиано Роналдо баргардонида буд. Муборак бод ин сабти ном дар китоби рекордҳои ҷаҳонии Гиннес. Хеле хушҳолам, ки рекорди баландтарин партоби даст дар як мусобиқаи расмии футбол ба номи банда сабт шуд. Касби ин ифтихор бо либоси тими миллӣ хотирае аст аз мондагор ва мутааллиқ ба шумо, мардуми азизам аст, ки ҳамеша бо дуои хайр ба ман энерҷӣ додаанд, навиштааст Алиризо дар саҳифаи инстаграмии худ.